рӯз бахер дӯстонам. Як хабари хуш аст ки мехоҳам ки барои шумо расонам. Мега яъне ки бузург чанд лоиҳаи бузург ки рӯзҳои наздик шартнома хоҳем баст барои тамоми телевизионҳои ҷумҳурӣ, яъне тамоми телевизионҳои Тоҷикистон, барои тамоми шабакаҳои интернет ва барои фестивал бурун аз кишвар бо дигар кишварҳо. Аз ин сабаб шумо маҳорати актёрӣ доред, пас шумо барои мо зарур ҳастед. Ва ё шумо блогер шудан мехоҳед, марҳамат, мо акнун вақти он фаро расидааст ки агар шогирд гӯем шояд каме дағалтар фарояд, барои на ҳама писанд аст, аммо кӯшиш мекунем то як лаҳзаам бошад дасти шуморо бигирем, роҳнишондӣ кунем ва паҳлӯи шумо бошем ва шумо паҳлӯи мо бошед ва шумо барори кор ва мо низ ва марҳамат, мо шуморо интизор ҳастем. Чӣ маҳорати актёрӣ доред ва чӣ блогер шудан мехоҳед, пас мо шуморо